салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. Рости бародаро, ин видео аслан барои ягон чиза нишон додани нест, не ки аз ҳар яктаи шумо рости хоҳиш кардаистам ки як дастгирӣ кунед агар имконият дошта бошед. яъне ки дар инҷа ман чӣ хел аз шумо дастгирӣ мехоҳам бародаро. Рости ман барои як чандта видео, яъне ки сабт кардани як чандта видео кӯмаки ҳар яктаи шумо лозиме бародаро марда. Масалан ман бояд ҳозир дани момент 10 видеои нав сиёнка кунам ки и масалан обращени ман ба ҳамон хотире барои шуморо бародаро ки дар ин видеое ки бояд мо сабт кунем тайёр кунем, мо дар чӣ дар корай, мо дар инстаграмон ҳозир 1680 подписчик дорем. барои моро дар кори 10,000 подписчик кардан, яъне ки агар имконият дошта боша кадомет ки инстаграм доре бародаро, бидурен сторис кунем амира 10,000 кунем, ма дар як доступ дар корай. дар ҷа мешава через ҳамун силкаро гирифта танҳо натонка через инстаграм мешава ки через вконтакте кунемаш ё ин ки через фейсбук. ба ҳамин хотир медонам ки шумо ин чизҳоро кам истифода мебарем ва намебарем. дар ҷа бисёре аз шумо инстаграм дорен. ман хоҳиш кардам ки яъне дастгирӣ кунем амира шумо ма доступ бигирам, яъне ки чӣ хел доступ бигирам. дар инҷа баъди ҳамун силкаро қабул кардан мо дар доступ метавам ма як программаро гирифтам дар коре ки шумо чӣ хеле ки бисёре баъд савол метаҳем ки мо чӣ хел ака сурат монем дар главни ютуб. хоҳиш мекунем бо диққат гӯш кунем. барои главни ютуб барои ҳамин мо дар коре як программае ки осон размери суратҳои шуморо ҷо ба ҷо мекуна, худаш тайёр мекуна. фақат шумо мемонед через ана ҳамун видео. агар ма ами 10,000 кунам мара доступ бита ютуб инстаграм, ман метавонам ки через инстаграм бидиром анаму силкае ки дар корира ма дарои мекунам доступ мегирам ва ма уже аи спас метавонам ки инстаграм аму силкае ки ма дарои мекунам аму доступа шумо дар видео мекунам чӣ хел сурати болои ютубтона монен осон. яъне ки чӣ хел аввал вақтҳои пешда мепарсед шумо дар размер, дигар размер намепарса. яъне ки ҳамун программада медонед через силка осон мегиред дабоид мекунед просто сурата дар мунҷа сирада дар главни ютубтон мемонед. ба ҳамин хотир мада ҳозир ҳамин кӯмаки шумо дар коре бародаро. агар ки бихоҳед масалан дастгирӣ кунед 10 видео мешава, гӯш кунед ки чӣ видео мешава ба воситаи ҳамин силка. сурати главни ютуба монда мешава. свайп кардан дар инстаграм мешава. зиёда ай 15 минут ки ҳозир инстаграмо 15 минут видео масалан ё ки чизо 15 минут видео мешаванд дар инстаграм. касое ки инстаграм дора метавонед ки соат қатӣ партоед дар инстаграм видео. бо дар инҷа мешава ки тематикаҳои инстаграма тематика, яъне ки чӣ хел значок мондан, официални сайт кардан барои худтона. ба хотире ки дар оянда инстаграм нақша дора ки платный, яъне ки пул бита. ба ҳамин хотир ман ҳамиро ҳозир пеша ҳамун чизо ман шумо дар подготовка мекунам ки шумо ҳамаша социални, яъне ки ай худтон подтвердит кунем ба номи худтон ҳамин инстаграматона ки взламат накунанд дигаро. чӣ хеле ки медонед ҳозир хакиро пур шудагия. хай ман номошона намегирам, уже аллакай худтон ҳис кардагием киян. ба ҳамун хотир ҳамин вақте ки диромадем шумо официални карден инстаграматона ва значок ҳамун чизое ки монем пурра карден дигар наметавонанд взламат кунанд инстаграмҳои шуморо. ва бо 10 таига ютуб барои ютуб видеои чӣ хел мешавад. шумо намешавад топ 5 раҳи пулкоркунӣ аи ютуб, яъне ки бе монетизация. нафарое ки просто доранд шансое ки дигар видео мепартиянд монетизация надоранд, не ки мехоҳанд сум кор кунанд. 5 раҳи дигар мешавад ин видео топ 5. ва бисёриҳо медоранд дар ютуб, яъне дар ютуб медоранд бисёриҳо дар уҷа нишон метиҳад ки сурат монда наметавонанд дар видеошон. ин мавзӯъро мешава ва боз мавзӯъ мешава оиди чӣ хел, яъне накрутка кардани инстаграм живой подписчик урусна, яъне ки тоҷикои хумо живой подписчик накрутка кардан без сум. дигаро мекунанд накрутка, подписчикотон активни нестанд, просмотр намегиранд инстаграмтон, лайк дигар намешава. яъне ки через ҳамин уже вақте ки ман силкаро қабул кардам метавонам видео кунам дар ютуб, ҳамун силкаро мемонам, шумо через силка медоред накрутка мекунед. просто ин хеле ки шумо як масалан сайти маро дастгирӣ мекунед 10,000 мекунед, баъди уже ҳамада доступ мешава. яъне ки касое ки дар канали мактаб блогерӣ подписация кардагиен ҳамада доступ мешава ки через силка медоред накрутка бесплатна, подписчикотона живой ва ана ҳамин контентҳое ки
гуфтестам ҳамаша ма пешкаш мекунам ва ба хотири чӣ мо дар як ҳафта як видео кардестам ки дастгиритон бовар кунем бародора ганда камай агар реални бихоҳем ки ма продолжение бестам ҳами канали ютуб да яъне ки мактаби блогерида дастгирӣ кунем пас просто я лайк ёки поделиться кардан и ба фоидаи шумо мешавад яъне ки шумо маро фикр мекунед ки мо дастгирӣ мекунем ту да фоида ту сум мегирӣ мо да чӣ фоида не бародаро чӣ қадаре шумо активнишен чӣ қадаре маро дастгирӣ кунем ман метавонам ки тичен як ҳафта да як видео не сета видео тамоми урок тамоми монтажҳои кинемастера тамоми эффект хромакии музикаи без авторский прав умуман общий блогерский тоҷик ба қувват як ҷошем бахилӣ дар кор нест бародаро илтимос агар реални раст ки мехоҳем продолжение кор кунем ютуби тоҷикда илтимос кардестам ай ҳаматон биё як гапашем ҳами доступа ҳуй кунем ва тамоми раҳое ки ман ай дастам меяд дастгиритон мекунам ва инами видеое ки ҳозир шидеста бародаро ҳал мекунад ояндаи канали мора яъне ки ояндаи канали мактаби блогерира агар дастгирӣ кунед реални ма продолжит мекунам ва дастгиритон мекунам то ҳад имкон баъзеҳо маро менависанд ака реклама бовар кунед дӯсто успеҳ накардестам ҳозир ба чӣ хотир барое ки проекти дигари каналмон мондагия фаромӯш накунед ки вақте ки ба ду даст қарсак мезанӣ албатта ки мешавад не ки ба як даст намешавад вақте ки ман чӣ қадар ҳаракат кунам набинам ай шумо активнигӣ на бародаро просто дилат мемонада ман реални аввал хостам ами контента ба забони урусӣ кунам бовар кунем бисёр блогери урусо қатъи мехоҳанд ки ҳамкорӣ кунем қатъи авваё мехоҳанд ки умуман ман мавзӯъма полни ба забони урусӣ барам не ки ман хостам ҳами одамое ки камбудӣ доред шумо дар ютуб одамое ки бисёр ниёз доред ба ҳами саволо ба ҳами чизо мехоҳам шуморо дастгирӣ кунем бародаро хайли в общем бисёр гапа дароз намекунем хоҳиш мекунем силкаи ма дар комментария закрепит карда силкаи инстаграма бидроен сторис кунед 10 000 кунед дастгирӣ карден иншоаллоҳ ки ман қатъи шумо то охира мерам бародаро агар ки дастгирӣ накарден хай дига ман ҳечи гуфта наметавонам яъне ки ояндаи кори блогери мактаби мо ҳамаш ай шумо вобастагӣ мекунад бародаро так что ждат мекунам ровна неделя ровна як ҳафта ман интизор мешавам ки шумо чӣ мекунед ё не так что ҳамаё дига решат мешавад ай шумо агар дастгирӣ кунед пас мерем то охира агар ки дастгирӣ накарден хай дига чӣ бигӯм активни шидан дар кор бародаро так что зиндаву сарбаланд бошед ҳамата жда дорам